салом алейкум ҳамватанони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Айни замон мо дар ҷое ҳастем, ки аз ин ҷо ҷовидон маҳмудов, варзишгари ҳамватани мо, аз федератсияи таҷмаҳ ба майдон мебарояд ба финали чемпионати ҷаҳон, ки дар Абу-Даби баргузор гашта истодааст. инҷо рақибони ҷовидҷон аз Баҳрейн ҳастанд. яке аз варзишгари ба қуввати Россия мебошад, ки аз мактаби Абдулманап Магомедов баромадагӣ ҳастанд. яъне ки хеле номдор ҳисоб мешавад дар Россия. ҷовид ба назари ман ча тайёр шудиста. офарин додараки мо худованд пирӯзаш гардонад. пирӯзира якҷоя ҳамватанони азиз, чи ҳамватанони берун, чи ҳамватанони Тоҷикистон якҷоя ҷашн бигирем. ҷовидҷон барои ҳамватанон саломат бошед. ғамш наметиҳем, хай мерем. худо хоҳад, худоё аз пирӯзӣ ба шумо хабар расонем. офарин финалисти мо Қосимҷон, Амирҳамза, доктори мо Давронҷон, ҳама каса чӣ хеле ки пештар гуфтем, ҳама як даста аз як гиребон сар бароварда кӯшиш кардем, ки варзишгарони мо бенасибу беҷоиза набошанд. воқеан хеле заҳмат кашиданд, хеле ҷонфидоирам карданд, бигем меарзад. ассалому алейкум. не бародари ма салом. бисёриҳо дунёи варзиши Тоҷикистон бародари азизам мешиносанд. акай акбар мотиватсия дорад. дар масъалаи маска бародари азиз хелеҷа сахт аст. дар Тоҷикистони азизи мо касе парво надорад, не ки инҷа ҷарима мекунанд. барои ҳамин аку бахшиш, ки маст қатӣ бошем, моро чанд бор огоҳӣ доданд, барое ки командамон бадном нашава. мо ҳам қоидаҳоро риоя кардистем. ина бародаро аренаи омадем, ки финал баргузор мешавад. худо хоҳад, варзишгари мо дар ин майдон баромад мекунад. дар ин тараф ҳамватану варзишгари мо барои дастгирии ҳамватанамон тайёр ҳастанд. хуб, то дертар бародарони азиз, то пахши дигар худоҳофиз. кӯшиш мекунем ҳар чӣ шуд ба шумо тезтар хабар расонем.